клуби варзиши истиқлол дар маркази шаҳри ваҳдат ҷойгир буда барои наврасону ҷавонони гирду атроф беҳтарин шароитро фароҳам овардааст, то ба тарзи ҳаёти солим машғул шаванд. вақте мо вориди толор шудем, дар басти аввал кӯдакону наврасон дар риштаи гӯштини тарзи озод тамрин мекарданд. ба ҷуз гӯштини тарзи озод дар ин толор ҳамзамон санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ низ ба хоҳишмандон омӯзонда мешавад, ки баъдтар бароятон ҳарф мезанем. идрис исматуллоев мураббии мактаби варзишии шаҳри ваҳдат аст. аз замоне ки ин толори наву замонавӣ ба фаъолият шурӯъ кард, ӯ низ як гурӯҳи алоҳидаро дар ин ҷо таъсис доду имрӯз фарзандони мардумро ба сӯи солимиву мардонагӣ мебарад. тӯли 8 моҳ шид ки дар ин толор мо шогирдо машқу таврин карда истодаем. дар тӯли ҳамин 8 моҳ бисёр қадри ҳамин шогирдо дар мусобиқаҳои кӯшод, мусобиқаҳои шаҳрӣ, мусобиқаҳои байни мактабҳо, байни мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ иштирок намудем. бачаҳо ҳастанд, мисол раҳим абдураҳим ҷои намоёнро иштирок карда дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ, бароту абдубасир, зоиру муҳаммад, мирзоев азизулло дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ҷои намоёнро ишғол карданд. мо хеле хушбахтем, ки мисол ин толораи наву замонавӣ аст, ки бачаҳо наврасонро мо ҷалб мекунем ба ҳамин машқи гӯштин. усулҳои машқи худмон баъд ҳар як бандора ба намудиш баъд кор карда. ҳама амада ҳаёл шидем. ҳозир як айзону мо бояд азиз биё. тарзи усуле ки мо бояд кор кунем айзону. вақте ислаге сона меса ба шикам хова фарқи як вақте так мо айзону. чун ишора шуд, шогирдони ин мураббӣ аллакай дар тӯли 8 моҳи тамрин дар ин толор дар чандин мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуравӣ ширкат намуда натиҷаҳои гуногунро ба даст оварданд. ҳамакунун наврасон бо шӯру шавқ дар оғози соли 2024 омодагиҳоро барои мусобиқаҳои дар пеш буда бештару хубтар мекунанд. Дым тиёз гирифтем. Бояд автомобил дым тиёз. Метоним 10 автомобил. Фаҳмидӣ? 8 дигар автомобил ҳамеша 10 имтиёз мешавад. 10 имтиёз ту фурӣ мешавад. Фаҳмидӣ? Ё кадем. мо наврасон хеле хурсанд ҳастем барои толори варзишии кӯшуд дорем. ман соли гузашта 2023 15 мусобиқа иштирок кардам. дар ин 15 мусобиқа ҷои намоён гаштем. мо қатъи устодамо машқамонро сахт кардем, ки дигар давлатҳо равем чемпион шаванд. албатта мо машқамон мушкил аст. мо азоб мекашем машқ кунем, ки дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ иштирок кунем ва ҷои намоён гардем. вақте ки мо ҳамин гурӯҳро кушодем ба машқи тамрин ҷалб кардагем наврасонро, падару модарошон хеле миннатдоранд, хеле хушҳоланд, ки фарзандони мо аз мисол кораи дигар вай шида омада дар инҷо вай мекунанд, машқу тамрин мекунанд. вақти мо наврасонро ба машқу тамрин ҷалб мекунем, онҳо дигар вақт намеёбанд, ки дар корҳои беҳудагӣ
машғул шаванд. Агар мехоем дар оянда варзишгари хуб шавем, якум бояд одобуна хуб кунем ва дар вақти машқҳо дер намонем. Мураббии мо гуфта ки мусобиқаи ҷумҳуравӣ ва пеш аст бояд ҳамаи рӯз мо машқамона сахт кардем, хушу машқ кунем ки дар мусобиқаи республика бояд ҷои аввалро гардем. чун медонем гӯштини тарзи озод намуди олимпия аст ва таъсиси чунин гурӯҳҳову сексияҳои варзишӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат метавонад ба рушди ин ришта мусоидати фаъол кунад, зеро ҳаводорону дилбохтагони ин намуди варзиш дар мамлакат хеле зиёданд. ман тӯли 5 сол шудааст ки дар ҳамин намуд гӯштини тарзи озод машқ мекунам. пештар дар дигар толорҳо машқ мекардам. аз вақте ки ҳамин толор дар назди хонаи мо кушода шуд, ман ба ҳамин толор омада тамрин мекунам. мо кӯшиш карда истодаем ки тамринҳои хуб кунем ва дар оянда дар мусобиқаҳо иштирок карда номбардори ватан бошем. барои варзишгари хуб шудан бояд мо тамринҳои сахттар гузаронем ва дар машқҳо дер намонем, ба ҳама мушкилҳо тоқат кунем, метавонем як варзишгари хуб шавем. даврон абдураҳмонов мураббии соҳибтаҷриба ва дорандаи чандин нишону ҷоизаҳо аз мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ буда имрӯз ба тарбияи шогирдон машғул аст. ӯ нозукиҳои санъати муҳрибаҳои омехтаи ғайрикасбиро ба наврасони шаҳри ваҳдат меомӯзонад ва клуби варзишии истиқлоли шаҳри ваҳдат яке аз шохаҳои боэътимоди федератсияи санъати муҳрибаҳои омехтаи ғайрикасбии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. чӣ гунае ки мебинед, шумораи зиёди хоҳишмандон бо завқу шавқи беандоза дар ин риштаи варзиш тамрин мекунанд. тибқи маълумотҳо имрӯз чандин дастпарварони ин толор узви мунтахаби санъати муҳрибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ буда шарафи тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ мекунанд. ҳамакунон нафарони навкору наврасону кӯдакони серталош барои расидан ба нишондодҳои баланд талош карда истоданд. امروز ما میدانیم که در روی زمین خیلی نمودهای ورزش بسیارند، لیکن همان آدمی که برای خود همان ورزش را که معقول دارد بر همان رفته ورزش میکند. و من که همین نمود ورزش معقول است و من به همین ورزش آمده مشق میکنم. در مسابقه ها اشتراک نموده و جای اول را گرفته و با صاحب диплом ва медал шудам. ёдовар мешавем ки даврон абдураҳмонов чандин солҳо дар майдонҳои бонуфуз ҳунарнамоӣ карда бо пирӯзиҳояш борҳо шарафи кишвари моро баланд бардоштааст ва ӯ аз касбияти размкорони маъруфи ҷаҳонӣ сабақ гирифта, инчунин дар самти мураббигӣ тавсияҳоро аз мураббиёни ҷаҳонӣ низ гирифтааст. Понравилась команда Даврон Сим, команда новая, имеющая большое желание, своих бойцов выдвигать на хорошем уровне проводящих. Я желаю им мужества, крепкого старательности, и чтобы добились
успехов как в Азии, так и в Европе. А потом, я думаю, не за горами будет и в мировом промоушене показать себя. Удачи вам. برای چی جیب بمیزه اگر به جیب بزنی شتا дар ин толор бештар чеҳраҳои намоёну варзишгарони муваффақ даъват мегарданд то ба насли наврас як ангезаи иловагӣ бахшанд. аъзам ғафуров ва нурулло алиев ду чеҳраи шинохтаи варзиши тоҷик ба ин толор ташриф оварда буданд ки бо наврасон суҳбат намуда аз сирри муваффақияту роҳи дурусти тамрин ба онҳо маслиҳатҳо доданд. همین کلید پیشروی شما در چیه؟ در دوست داشتن کسبتون. این همین کسب که نمی‌جا میوین اگر شما دوست ندارین صدقا نکنین خطون فریب کردین. باید شما انسان خوب شوین. هم خلاصه؟ شما اگر هم چمپیون شوین و هم تربیت خوب نداشته باشین چی میگم؟ میگه که یک ورزشگر به تربیت 10 ترجمانی گفت تو باید 10 تا نه 11 تا 12 تا بکنی 8 تا 9 تا میزنی معلم نمیبیند هم خلاصه معلم نمیبینه نه که تو معلم فریب نکردی خیال میکنی که معلم مرا ندید من فریب کردم زدم تو پیش همه خط فریب کردی هم خلاصه خطون فریب میکنی بعد ای دیگرو عقیب میمونی این چیزا قپیدین باید شما صدقاً بخپین این تنجی و عبودیه که خیلی طلوروی ورزشی که کشاده هستند اگر هم استقلالیت نمیشید تنجی آزادی نمیشید ما همین روز در همین جا مسابقاتی کودکان و همین جشن نمیگذاشتیم برای همین ما به حد می‌نداریم همین تنجی آزادی албатта дидани размкорони бо таҷриба аз наздик ва аз онҳо чизе омӯхтан барои наврасон як роҳи хуби муваффақ шуданро кушода мекунад ва маҳз даъвати чеҳраҳои маъруф ҳам ба толор ҳамин аст агар мураббӣ ба хотири муваффақ шудани шогирдон аз тамоми имкониятҳо истифода барад пас оянда метавонад варзишгарони хубро ба воя расонад кӯшишҳои даврон абдураҳмонов низ барои ҳамин аст. در این طورهای ورزشی 6 مشید مشق کنم در مسابقه ها برآمده کنم 4 تیغه بشود غلیم میشوم تشکر میگویم به استاد دوران عبدالرحمنوف نقشه داره هم بان صاحب کمربند شود در آینده میخواهم که پرچم تاجیکستان بلند بردارم. соли 2023 дастпарварони ин толор дар мусобиқаҳои дохилӣ бештар фаъол буданд. дар ҷоми раиси шаҳри душанбе оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ миёни наврасон ки дар пойтахт баргузор шуда буд ҳусейнҷон баротов байни наврасон мақоми аввалро гирифт ва 2 дастпарвари дигар бошад ба зинаҳои дуюму сеюм расиданд. ҳамзамон соли сипаришуда дар риштаи панкреатион низ натиҷаҳо назаррас буданд ки дар ин миён метавон медали тиллои абдураҳим раҳимовро ёдрас шуд. имрӯз ба хотири бештар кардани натиҷаҳо дар соли 2024 омодагиҳо хеле хуб ба роҳ монда шудааст. моҳи феврал мусобиқаҳо баргузор мегардад ва дар он тайёрӣ дида истодаем кӯшиш менамоем ки дар он хеле ҷойҳои намоёнро гирем. дар ҳамин намуди варзиши мо усулҳои хеле қиин буданд вале онҳоро мо дар толор такрор кардем ва дар мусобиқаҳо иҷро кардем. чун болотар ишора шуд ҳар нафаре ки касбу рӯю интихоб кардаашро сидқан дӯст медораду мехоҳад дар пай амалӣ шудани орзуҳо бошад ҳатман ки муваффақ мешавад. ин нуқтаро наврасон ба хубӣ дарк намуданд ва медонанд ки варзиш ба онҳо чӣ мебахшад. از وقتی که من با ورزش مشغول شدم بیماری کسل کم شدم و ورزش فکر ما را خوب میکند. برای همین ما چقدر که ورزش کنیم
ما خیلی خوبتر میشیم. تالار ما خیلی خوب است، همه شرایط ما مهیا است، مشق‌های ما خیلی زور است. از ما فقط مهنت کردن لازم و در مسابقه ها جای نمونه را گرفتن لازم. من با دیگران مسئولیت میدیم که به این تالار ورزشی استقلال و وحدت اومده مشق تمرین کنند، در مسابقه ها سزاوار جای اول گردند. قبل از هر مسابقه که برگزار می شود، دوران عبدالرحمانов کوشش می کند که تمرین ها را پرشدت نموده نورسان لیاقتمند را در سطح درکاری آماده کند. همکنون نزدیکترین مسابقه برای دستپروران این تالار چمپیونات کشاد شهر دوشنبه عاید به صنعت محاربه های آمیخته می باشد و 20 دستپرور این مربی شرکت می کند. ما در مسابقه های بعدی با آنها برار می خواهیم.